қалами сурх, мошинча. Ҳамашро дуруст навиштам. чиро дуруст навистаи азизҷон? Ман барои худам як озмун ташкил кардам. Оҳо, ин чӣ хел озмун будааст? номи озмун дӯсти беҳтарин аст. дӯсти беҳтарин? бале, дӯсти беҳтарин. хуб, хайр, бояд чӣ кор кард ки дӯсти беҳтарин гардӣ? шарти ин озмун чунин аст: касе ба ман тӯҳфаи беҳтар диҳад ва корҳои маро аз ман беҳтар иҷро кунад, ман онро дӯсти беҳтарини худ интихоб мекунам. наход. бале. аҷоиб. хуш, дар ин ҷо чӣ навиштаи ту? дар куҷо? ана. дар ин ҷо мехоҳед бинед? албатта, агар иҷозат диҳӣ. иҷозат ба шумо, муаллимаҷон, бинед. кани. оҳо, ана гапу мана гап, лолаҷон. чӣ будааст муаллимаҷон? ҳозир мехонам. фирӯз ду қалам, як дафтар тӯҳфа кард. бале. расми рӯбоҳакро тасвир кард. дуруст. анвар бошад. ин қадар ҳусни хатат безеб. ой. анвар бошад. анвар як кулча овард ва боз як мисоли математикиро ҳал кард. дуруст. оҳо, ана ин аст шавқовар. лола. хуш, ҳозир мебинем ки дар бораи ту чӣ навиштааст. ту чӣ овард? муаллимаҷон, ман медонам ки азиз дар бораи ман чӣ навиштааст. хуш. ман ба азиз як китобча, як қалами сурх, як мошинча тӯҳфа кардам. боз як тугмаи куртаашро ҳам духта будам, муаллимаҷон. офарин, лолаҷон, офарин. хуш, кани боз давомашро. шодона. аммо барои чӣ дар баробари номи шодона ягон чиз нанавиштӣ? охир, муаллимаҷон, вақте ки аз ҳама пинҳонӣ дар бораи озмун ба вай гуфта будам, баъд вай гуфт ки ба ман ҳеҷ чиз тӯҳфа намекунад ва ягон корро ба ҷои ман намекунад. аҷоиб, барои чӣ шодона чунин гуфта? хуб, пас агар ин хел бошад, бояд ки ба ҳама талаботҳои бозият, яъне озмунат риоя кунӣ ва шодонаро аз сафи дӯстонат хат бизанӣ. не, шодона дӯсти беҳтарин аст. вақте ки ман бемор будам, вай ба дидорбинии ман омада буду ба ман китоб хонда буд. дар бораи озмун вай вақт ҳеҷ чизро намедонист. вай инро барои вай кард ки вай барои он кард ки вай дӯсти беҳтарини ман аст. оҳо, чӣ мо дӯсти беҳтарин нестем магар? лолаҷон, ту, анвар ва фирӯз, шумо дӯстони беҳтарини ман ҳастед. шумо барои ман ин қадар некӣ кардед, ҳатто дар бораи озмун намедонистед. ман як озмуни нодуруст фикр карда баромадам. номаш ҳам нодуруст, талаботаш ҳам нодуруст аст. офарин азизҷон, ки дар сари вақт хатогиятро фаҳмидӣ. маро бубахшед. албатта мебахшед. пагоҳ ҳатман барои шумо ягон кори хубе мекунам, бе ягон озмун. офарин азизҷон, офарин. ана ин гапи дигар, яъне ки ба хотири тӯҳфа ё ба хотири ягон чизи дигар ҳеҷ гоҳ дӯстӣ намекунанд. вақте ки инсонҳо дӯстӣ карданд, дӯстиашон бояд ки аз сидқу аз ҷон бошад, яъне дӯстиашон мустаҳкам бошад. барои ҳамин, тамошобинони азиз, азизҷон ва лолаҷон, имрӯз ман китоби дар суроғи дӯстро ки муаллифаш Шарифи Муҳаммадиёр аст, барои шумо мехонам. мехонем. рассомаш бошад Бахтиёр Қаҳоров бо расмҳои хеле зебо ба ин китоб боз ҳусни дигар зам кардааст. хуш, хел нақс. агар омода бошед, пас ба хондан
шурӯъ мекунем. мо омодаем. буд набуд як хорпушт буд. вай дар канори беша мезист ва танҳои танҳо буд. берун рафта ягон дӯст пайдо мекунам, гуфт вай бо худ. зиндагӣ бедӯст лаззат надорад. хорпушт дар роҳ як ҳайвони думдароз дид. рангаш зарин, чашмонаш ҳушёр, худаш беқарор буд. ана дӯст ёфтам, хурсанд шуд вай. хуш, ба фикри шумо ин кадом ҳайвон аст? ба фикри ман ин санҷобак аст. офарин. кани лолаҷон бигӯ, оё ин ҳайвон дӯсти хорпуштак шуда метавонад? ба фикрам мешавад. вай ҳам танҳо ку. офарин. пас биёед давомашро гӯш мекунем. салом дӯстам, гуфт хорпушт. салом, салом, ҷавоб дод ҳайвон. вай рӯбоҳ буд. рӯбоҳ пурсид. сафар бахайр, куҷо меравӣ? хорпушт ҷавоб дод. дар суроғи дӯст ҳастам, шояд ту дӯсти ман шавӣ? рӯбоҳ ба хаёл рафт. баъд гуфт. афсӯс, ману ту дӯст шуда наметавонем. барои чӣ? ғамгин шуд хорпушт. метарсам, ҷавоб дод рӯбоҳ. хорҳоят ба танам мехаланд. хорпушт ноумед шуд. саломат бош гуфту роҳашро давом дод. рафт ки боз бо ҷонваре вохӯрд. танаш мисли чанор бузург буд. гӯшҳои чун сурфа калону паҳн дошт. бинияш чун қубур дарозу ғафс менамуд. пойҳояш чун сутун устувор буданд. ана дӯст ёфтам, хурсанд шуд хорпушт. вай фил буд. салом дӯстам, гуфт хорпушт. салом, салом, ҷавоб дод фил. сафар бахайр, куҷо меравӣ? хорпушт ҷавоб дод. дар суроғи дӯст ҳастам, ту дӯсти ман мешавӣ? фил ба хаёл рафт. баъд гуфт. афсӯс, ману ту наметавонем дӯст шавем. барои чӣ? ғамгин шуд хорпушт. хуш, бачаҳои азиз, кӣ ба ман мегӯяд ки барои чӣ хорпушт ғамгин шуд? барои он ки фил ҳам бо ӯ дӯстӣ накард. бале. ин тавр бошад, биёед давомашро гӯш мекунем. хорат бисёр аст, ҷавоб дод фил. метарсам, хорҳоят ба танам мехаланд. хорпушт ноумед шуд. саломат бош гуфту роҳашро давом дод. рафт ки боз бо як ҷонваре вохӯрд. қадаш мисли сафедор баланд буд, гарданаш дароз, рангаш зарди гулдор. аз навдаҳои баланди дарахт баргу мева мехӯрд. ана дӯст ёфтам, хурсанд шуд хорпушт. вай зарофа буд. салом, гуфт хорпушт. салом, салом, ҷавоб дод зарофа ва пурсид. сафар бахайр, куҷо меравӣ? хорпушт ҷавоб дод. дар суроғи дӯст мебошам, ту дӯсти ман мешавӣ? зарофа ба хаёл рафт. баъд гуфт. афсӯс, ману ту дӯст шуда наметавонем. барои чӣ? ғамгин шуд хорпушт. хорат бисёр аст, ҷавоб дод зарофа. метарсам, хорҳоят ба танам мехаланд. хорпушт ноумед шуд. ихтиёрат. саломат бош гуфту роҳашро давом дод. рафт ки боз бо як ҷонвар вохӯрд. вай оҳиста мерафт. пушташ аз санг буд. нақшу нигор дошт. алаф мехӯрд. ана дӯст ёфтам, хурсанд шуд хорпушт. чаро ҳайвонҳо намехостанд ки бо хорпушт дӯстӣ кунанд?
ҳамаи онҳо аз хорҳои хорпӯш метарсиданд. бале. азизҷон, лабай. агар мабодо хорпушт аз пеши роҳат барояд ва ба ту пешниҳод кунад ки бо ӯ дӯст шавӣ, ту дӯст мешавӣ ё не? муаллимаҷон, агар хор намедошт, ҳатман дӯстӣ мекардам. фаҳмо. пас биёед бачаҳои азиз, давомашро мехонем. вай сангпушт буд. салом, гуфт хорпушт. салом, салом, ҷавоб дод сангпушт ва пурсид. сафар ба хайр, куҷо меравӣ? хорпушт ҷавоб дод. дар суроғи ягон дӯст ҳастам, шояд ту дӯсти ман шавӣ? сангпушт ба хаёл рафт, сарашро ба косахонааш даровард, пойҳояшро дарун кашид, фиш фиш кунон нафас кашид. хорпушт ба худ гуфт: ин ҳам бо ман намехоҳад дӯст шавад. ҳозир аз хонааш баромада мегӯяд: хорат бисёр аст, хорҳоят ба танам мехаланд, аз хорҳоят метарсам. ин лаҳза сангпушт сар берун карду гуфт: хорпушти муҳтарам, ману ту дӯст мешавем. чӣ хел нағз! шодӣ кард хорпушт. хорпушт суханҳои рӯбо, фил ва зарофаро ба ёд овард ва пурсид: хорам бисёр нест? аз хорам наметарсӣ? сангпушт гуфт: дӯстон гуногун мешаванд. рангу ҷуса муҳим нест. дӯст бояд аз чизе натарсад. фардо ба хонаи ман биё, гуфт вай. ҳарду пудина чой мехӯрем. сангпушт ваъда дод ки меҳмони хорпушт мешавад. хуш, бачаҳои азиз, ба фикри шумо чаро сангпушт ва хорпушт бо ҳам дӯст шуданд? барои он ки дӯст бояд аз чизе натарсад. сангпуш ҳам нотарс будааст. барои он ки сангпушт пушти сангин дорад ва хорҳои хорпуштак ба ӯ таъсир намекунанд. офарин. биёед акнун давомашро гӯш мекунем. хорпушт шоду хуррам ба хонааш рафт. ба хонааш расиду гуфт: акнун ман танҳо нестам, дӯст ёфтам. дуруст гуфтанд, ҷӯянда ё банда аст. хуш, тамошобинони азиз, бачаҳои ширин, афсона ба шумо маъқул шуд? бале. бале, хело афсонаи хуб буд. хуб шуд ки дар охир хорпуш дӯсти худро пайдо кард. бале, дӯсти худро пайдо кард. яъне муҳим аз ҳама тӯҳфа ва ё коре кардан лозим нест. ҳамеша дӯстон бояд ба ҳамдигар содиқ бошанд, вафодор бимонанд. хуш, тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи вақти хониш ба поён мерасад. биёед бо бачаҳо хайру хуш кунем. биёед. хайр!